каналҳои Шом МС дар бораи Шом МС буд аккурат мекунад, беҳад аккуратҳои безеб мекунад. Дар бораи нафароне ки аккурат мекунад чӣ гуфтани брат? Ман бародарам мегум ки аккурат накунед. Агар маҳфуз набошад баъзан ҳамунҷа главный дайку ё Google баҷа бу ки окей Google индийский фильм 2017 тамом намҷа баши кино тамошо карда. Не аккурат кунед бахта гуно ҷам. Тамом не аккурат. Гап нест брат. Аккурат идишмон кабута ами дишмо гади уже ам дамда раси. Куда гуно мегири, а? Гуно чида. Гуно худш камай унаша ва дамиша. Не дохтарка мебини. Ман мебинам беҳад аккурат мекунанд, ман бисёр мебинам ана видеои партонку дар тагиш аккурат менависанд. Вали банд мора мега ки тарбия надорӣ. Агар ин моҳ тарбия надошта бошем, бад чихе тарбия дорем ки душмон мекунанд. Ин мора ки бе тарбия мекунанд. Ман як канал як фоҷика дидум дар амҷа. Биромадам хеле асабӣ ку гап зад, гуфт ки видеои манро мегирен дар дигар ҷо мепартоем. Усмон аккурат мекунед то тагу очат учай тагу ча мешава модар тагу модар ман мешава бародара аккурат накунед кадом ира на инфора чико куна дислайк мона. Ти чӣ шон гуфтани? Ман гапи аму